сарраёсати маорифи шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 оиди риояи ҳатмии гигиенаи шахсӣ, истифодаи ниқобҳо ҳангоми аз хона ба берун баромадан ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва тарғиботиву ташвиқотӣ дар миёни сокинон ва меҳмонони пойтахт гузаронида шуд. бо ташкил намудани 45 гурӯҳ ва 49 зергурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ҳайати 240 нафар ки аз ин шумора 100 нафарашон омӯзгорони ҷавонро ташкил медиҳад, ҳамарӯза фаъолияти худро дар маконҳои серодами пойтахт ба роҳ мондаанд. нисбати шаҳрвандоне ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ боғҳои фарҳангӣ бе ниқобҳои тиббӣ сарӯгашт менамоянд, нисбати онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор мегардад. мо кормандони маориф аз тамоми шаҳрвандон эҳтирому нахоҳиш менамоем ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бе ниқобҳои тиббӣ сайругашт нанамоянд. гурӯҳҳои корӣ дар хиёбони Неъмат Қарабоев ва роҳи зеризаминии он, гулгашти назди сирки давлатӣ, даромадгоҳи шаҳри душанбе аз самти ноҳияи рӯдакӣ ва боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ бо 350 нафар намояндагони табақаҳои гуногуни ҷомеа, аз ҷумла занону ҷавонон, наврасону насли калонсол ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, бахусус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пӯшидани ниқобҳои муҳофизатии яккарата ва риояи фосилаи иҷтимоӣ мулоқот анҷом дода, на кам аз 500 ниқобро байни сокинони кӯчаҳои болозикр ройгон тақсим намуданд. зимни суҳбат аз сокинону меҳмонон даъват ба амал оварда шуд ки то ба эътидол омадани вазъияти пандемияи коронавируси нав аз гаштугузар ва сайругашт дар боғу гулгаштҳо, кӯчаву хиёбонҳо муваққатан худдорӣ намуда, талаботи созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва ситоди ҷумҳуравиро доир ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ риоя намуда фарзандони худро беназорат нагузоранд. ҳангоми гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ оиди пешгирӣ намудан аз ин вабои аср COVID-19 мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон, аниқтараш ронандагон ба ҷои оне ки аз тавсияҳо истифода намоянд, баръакс нисбати масъулони ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ дағалрафторӣ нишон медиҳанд. шумо сёмкатона умуман ҳаққи сёмка карда надоред. ман ин записи дальше мебарам. шумо барои чӣ манъ кардед мана? Барои чӣ мана манъ кардед? шумо дарай шумо ҳуҷҷат ман امروز در تمام جهان یعنی که کووید 19 با قید گرفته شده است. خوب میشد که ساکنان پایتخت خوب از نقاب‌های طبی در جای‌های جمعیتی استفاده برند. فعالیت گروه‌های کاری ترغیباتی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه منبعد نیز در تمام بازار و مرکزهای سودا، باغ و گلگشت‌ها، میدانچه‌های ورزشی و بازی کودکانه، اینچنین دیگر جای‌های جمعیتی در اساس دستور و سفارش‌های رهبریت شهرداری به راه مانده می‌شود.